бале дар ин дунё худованд ҳар одама барои ҳар кори офардагӣ ва ҳар одам барои худаш як миссияе дорад ки бояд ӯ иҷро кунад, не ки ба ҳамаи нигоҳ накарда. чӣ хеле ки имрӯзо мо мебинем на ҳама ҳолат ин кор рух медиҳад. бисёри ҳолатда памех пул мешавад ки одамо ба хотири пул шида корҳоеро ки бояд бикунанд намекунанд ё ин ки наоборот корҳоеро ки бояд накунанд мекунанд. ва бисёри одамо як закони вселенниро хуб намедонанд ки чӣ қадар пул бисёр боша ҳамон қадар талабот бисёр мешавад. яъне ки чӣ қадар пул одам зиёд дошта боша ҳамон қадар норасоии пула ҳис кардан мегирад. яъне то чанди зиёд хостан мегирад ва ин хостани ӯ ҳеҷ вақт бас намешавад. яъне ки одамизод ҳеҷ вақт сер намекунад. мо имрӯз дар бораи одаме гап мезанем ки мисли мову шумо бародаро одами оддияй, не ки ӯ метавонист ки ҳаёти худша погиза тағйир бита хеле ҳам бой шава ва ҳаёти худша шоколаде бигем бигзарона. не ки ӯ дигар роҳа интихоб кард, роҳи одами ҳақиқира ва тавонист ки номи худша дар таърихи одамизод сабт кунад. ва мегзарем ба Египет, кишвари фараон ва пирамидаҳо. гарчанде ки кишвар хеле ҳам бой ба назар нараса, дар уҷа ҳам урвини камбизоатӣ хеле баланда ва дар бораи просто хизматрасонии тиббӣ бисёриҳо орзу мекунанд. чӣ хеле ки дар натиҷа фаҳмиден духтурҳо дар ин кишвар, на танҳо дар ин кишвар ва дар бисёр кишварҳо духтурҳо ё отдельни як чӣ хеле бугум каста, як категорияи дигари одамизод ба ҳисоб меравад ва яке аз аъзои ин гурӯҳҳо будан ин хеле тенҷае. барои чӣ хотир ки ин профессия ҳастае ки одама ҳаётша тағйир метавад ва метавонад ки дар бисёр кишварҳо ҳаёти дур аз камбағалона обеспечит кунад. ҳамада салом алейкум бародаро, хушомадем ба канали Сим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. историяи Мухаммед Мишали аввалаш як чанд сол пеш оғоз ёфтагиае. вақте ки донишҷӯи ҷавон коллеҷи тиббии Каср ал-Айна хатм кард соли 1967. муҳаммад аз оилаи бойҳо набуд, не ки ба ҳамаи нигоҳ накарда падари ӯ тавонист ки писарша бихононад. ана ҳамин ҳолат баъдан тамоми ҳаёти ӯро тағйир метавад. чӣ гуна тағйир метавад, чӣ рух метавад дар ин мобайн, албатта ки шумо мефаҳмед. ва пеш аз видеоро давом додан ба мухлисои ҷанговару бозингаро гуфтанем ки касе ки агар мухлиси ҷанговару бозингаро боша, шанс ҳастае ки шумо дар ҷанговаро ва ё ин ки бозингарои дӯстдоштаихтон метавонед сум кор кунед. ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед ва бинед ки ба наздики ки бой дора ё ин ки бозӣ дора. дар ҷанговару бозингари дӯстдоштаихтон шумо метавонед сум кор кунед ва истифода бурдани промокода бародаро фаромӯш накунед ки ба ёрдами промокод метавонед то 6,500 рубла дар вақти поле регистратсия кардантон дар депозити аввал бонус ба даст биёрин. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепиш дегае. баъди хатм кардани коллеҷ муҳаммад ба государствении клиника меравад ки дар уҷа як чанд сол кор мекунад ва албатта ки хеле ҳам зиндагиш хуб буд. албатта ҳамаи одаме ки агар дар ҷои ӯ қарор медошт дар ӯ вақт хеле ҳам хушҳол буд ай кори худаш ва корша идома медод. не ки одамеро ки мо дар бораш гап мезанем як чиз намефорид. имена чӣ? ӯ ҳамчун одаме ки аз оилаи камбағал баромадагӣ буд, ӯ ҳамин қадарша намефаҳмед ки барои чӣ клиника беморро ба бою камбағал тақсим мекунад. як вақт ба назди ма як модару писар омаданд ки ӯ писар бемории диабет буд ва ба модараш зора мекард ки ба ӯ инсулин бихара. не ки модараш ба тарафи ӯ гуфт ки ба ӯ инсулин харида наметавонад, ба хотири оне ки агар ки инсулин бихара дигар кӯдако гишна мемонанд. ӯ маҷбуре ки вода хӯрок бихара. мега доктор Мишали. албатта ки ман дар ӯ вақт ҳамаи дороима ба додан тайёр будам ки дарди ӯ кӯдака осон кунам ва дар ҳамон лаҳза ман аз кисаи худам пули инсулини ӯ кӯдака расчёт кардам. ва албатта ки аз ин гуна рафтор ҳамкорош ӯро мехостанд ки аз раҳ бизананд. чӣ дар кори ҳамин корои ту? ҳамаи одамои беморои дунёро намешава сиҳат карда, ҳамаи камбизоатҳоро намешава ёрдам дода, ту ба ҳамаи ӯ намерасӣ. ва аз ин суханҳо ӯро то чанди сахтар дард мекард. ва ҳамин ҳодисае ки по кӯдак нақл кардем бародаро, аниқша ҳеҷ кас намедонад чӣ кор шудагие. дар ҳар гуна источник ҳамин ҳодиса ҳар гуна сабт шудагие. баъзеҳо мегӯянд ки ҳамон кӯдаке ки бемории диабет дошт худша мепартояд то ки ма бимираму дигар кӯдако, дигар бародаром гурусна намонанд. ва дар яке источникҳо ҳастае ки ӯ худша алов сар метавад ва мега ки ман мебирам то ки дигаро гишна намонад ва баъдан
این істория тамоми ҳаёти доктор Мишалиро тағйир метавад. Не ки аниқша ягон кас официалниша намедона ҳамин кор чӣ хеле шидагияй, но историяе ки действительно ҳамин кӯдак бо модараш омадагияй ва инсулин харида натонистиян, и ҳаст, и реалнияй. Баъдан хабаре ки Мишали мефаҳма ҳаёти ӯро бо якбора тағйир метавад, яъне ки дар бораи хабари марги падараш. Падари ӯ дар сеюм курсии ӯ мурдагӣ буд, не ки ӯ чиро мефаҳма ки ӯро тағйир метавад. کسی که در روسیه است و میخواد که ده 3 مراتبه از اویلی که روسیه زیاد کار کنه، میتونین برادرها با نمره‌ای که در روی اکران است واتساپ دارن و علاقه براین شما را در یوژنی کره، لیتوا و پولشا با جای کار و جای خوب تامین میکنن. با باوری میتونین обращаться کنین، به یگون تشویش برین کار کنین. معلوم мешавад ки падари ӯ аз беморӣ мембарад ки аз сабаби сум надоштан наметавонист ки хича личит кунад ва чӣ қадар пуле ки дод барои хонондани писараш сарф мекард. албатта ки муҳаммад дар бораи намедонист ва як чанд сол аз байн мегзарад, баъд мефаҳмад ва маҳз ҳамин ҳолат як павароти хеле ҳам сахт дар ҳаёти ӯ мешавад. ما فهمیدم که چی قدر پولی که پدری ما داشت برای خواندن ما صرف کرده. وقتی که ما میخواندم او از درد رنج میکشید. وقتی که ما کالج تمام کردم او از دنیا گذشت. اگر که همین خیلی دکتری میبود که او را به پول لیچینی میکرد، او سالهای دراز زنده بود و در همین لحظه ما به خدا وعده دادم که از یگان کس سوم نمیگیرم. تمام آدمای کم بیزاعت را به پول رایگان معالجه میکنم. پیش از دکتر شدن باید آدم شدن در کره. با همین سخن‌ها آغاز میکنه حیاتی نوی خودش محمد میشلی. بعدا محمد با خواهش خودش از بالنسای شهری والد میشود و با جای استقامتی خودش برمیگرده. یک شهر که بود که از کمبیزواتی را آدماش خیلی هم رنج میکشیدن و در اینجا شماره آدمای کمبیزوات همین قدر بسیاری بودن که او نمیتونستند یگان بیماریشون لیچینی کنند و در نتیجه از یک بیماری عادی آدما از دنیا میگذشتند و محمد نقشه داشت که همه کارا تغییر بده در تنهایی. او آغاز میکنه قبول کردن بیماران کمبیزوات را در خانه خودش. چی قدری که میتونست او را یاردم میداد و حرکت میکرد که تیزتر او صحت شوند. در یک مدت خیلی کوتاه خبر آوازه درباره دکتری به پول با تمام شهرک پهن میشود و در پشت در او خیلی очереди کلان میشود. نه که گروی ما را این کار نمیترسونه. بعضی حالتهای میشد که در یک شبانه روز او یک چند ساعت خواب میکرد تا که همه آدمایی که نوبت ایستادگیان توانه یاردمشون بده. آهسته آهسته خبری با تمام جا پهن میشود و دکتر محمد یک لگنده میشود. نه که وعده خودش هیچ وقت نمیشکنه. با سین سال پیری خودش نگاه نکرده، او تا لحظه های آخری عمرش در رایون قشاق شهر تانتا آدمای کمبیزوات را قبول میکرد و یاردمشون میداد. با همین قدر سال پیریش نگاه نکرده، او 12 ساعت در روز کار میکرد، از 9 روز تا 9 شب. بعدا یک جا را برای قبول بیماران میگیره، یک همچون کلینیکا و غیر دیگه‌اش چیه که او ماشین شخصی خودش نداشت و از خانه‌اش با همین کلینیکش پیاده هر روز میآمد و میرفت. او از تمام دارایی‌های دنیوی دست کشید. او حتی تلفن شخصیش نداشت. نمودی ظاهریش خیلی که شما میبینید مثل یک آدم خیلی هم قشاق به نظر میرسید. بله او قشاق بود ظاهرا، نه که درونی او خیلی هم بای بود و اعضای اویلش هم بویان. همسر داره و 3 پسر که پسرای او بیزنسمنای خیلی هم موفقن. نه که دکتر با یک خلاصه اومد که مثل دیگر کمبیزوعتا در همون شهر قشاق زندگی کنه. از سحر روز سر کرده ده ها آدما در پشت کلینیکای او очередь میستند و اجاره کلینیک هم نامیده نمیشه و یعنی که یک بینای دیوارای کندگی یک کریدور باریک داره که در همینجا دکتر میشلی آدم را قبول میکنه و انالیز میگیره. از تجهیزاتهای او چیه؟ یک میکروسکوپ کهنه که سکوچ پیچ کردگیه و شهروندان با او مراجعت میکنن با هر گونه بیماری‌های گوناگون، از زکام سر کرده با بیماری‌های اینفکسیونی. یک وقت برای ارنده پمیشنی که برای کلینیکا گرفتگی بود، دکتر یک سوم معین در پریامش میگیره تا که ارنده پمیشنی را بده، که البته این پول خیلی هم پولی کم بود. اگر با پولی خمون بگذارونیم 7-8 سومانی برای پریامی یگان بیمار. البته چه خیلی که گفتیم این پول برای سپاریدن ارنده پمیشنی بود و همه نمیداد و خیلی
Мухаммед Мишели ҳам гуфтагӣ буд ки касоне ки дода наметонанд натан вақте ки пули даркорӣ миқдори пули даркорӣ барои супоридани аренда ҷамъ мешид дига сум намегирифт ё ин ки суме ки агар аз аренда бештар бисёртар ҷамъ мешид ӯ дору мегирифту бо ҳамун беморора медод ва одамое ки хеле ҳам сахт камбағал буданд ё ин ки хеле ҳам сахт бемор буданд ба ғайр аз оне ки Муҳаммад ӯро қабул мекард бо аз ӯ сумам намегирифт ва бо худаш ягон суме ки ҷамъ шидагиай ӯода медод то ки доруошона бихаранд. Агар ки шумо фикр карда бошед ки ба ҳаме история ба анҷом мераса, не бародаро, шумо хато мекунед. Як чанд сол пеш барои Муҳаммад як шансе шид ки ӯ метавонист тамоми ҳаёти худша тағйир бита ва то охири умри худша дар ягон курорти Малдива ягон ҷои дига истироҳат қати бигзарона. Соли 2013 историяи ин одама дар телевизор нишон метаҳанд. Яке аз телевизионҳо дар бораи ӯ гап мезананд ва сум ҷамъ мекунанд барои ёрдам додани ин одам ва ба ғайр аз ин дар бораи Муҳаммад дарак меёва савладелиси як нефтиной компания ва дашоти клиника $20,000 перевод мекунад ва як мошини дига тӯҳфа мекунад ки духтур бутона ба мошин ба кор барава биёя. Ин филантроп хеле ҳам ҳайрон мешавад вақте ки як сол баъд хабаргирӣ меояд то ки ин пирамарда бина ки кораш чӣ хеле рафтеестай. Барои чӣ ӯ ҳайрон мешавад ки $20,000 ки дар шоти клиника перевод кардагӣ буд ба тамоми камбағало тақсим карда ва мошине ки ба ӯ тӯҳфа кардагӣ буданд фурӯхтаю оборудование харida барои клиника ва чӣ хеле ки дар аввал гуфтем барои ӯ фонд кушода ва сум ҷамъ кардагӣ буданд. Дар уҷа хеле ҳам миқдори пули зиёд ҷамъ шудагӣ буд. Аниқтараш зиёда аз $4 миллион. Ман фикр мекунам ки аллакай шумо почеркиро фаҳмиден, аз ин сумо ҳам даст мекаша ва аз ин пулҳо даст кашидани худша ӯ чӣ гуна мефаҳмона. Ман фикр мекунам ки ин пулҳо бояд ба ҳамун шахсоне бирасанд ки дар ҳақиқатан ҳам ниёз доранд. Ба ҳамин хотир ман фикр кардам ки пулҳое ки дар шоти клиника роӣ кардагиен ба ятимову камбағало тақсим кунам ва аз спонсировать кардам як чанд хонаҳои кӯдаконара. Ма дар столам хӯрока ва дар болои сарам криша дорам ва ин чизе аст ки мада дар кора. Бале на ҳама ҳолат ин кор рух мета, яъне ки ғайриоддигиш дар иҷа чизае ки ин хел ҳолатҳора на ҳама оилаҳо дастгирӣ мекунанд, не ки ира ҳамсараш ва фарзандош дастгирӣ мекунанд дар ин корш. Ягона чизе ки ӯ розӣ шид қабул куна стетоскопи нав буд ки ай худаш хеле ҳам дар ҳолати бад қарор дошт ки ба ёрдами ин аппарат ӯ метавонист ки беморора гӯш куна. Ӯ чунон одами қадрдон мешавад ки ҳар як одаме ки ӯра медид нисбати ӯ чунон эҳтиром мегузоштанд ки ҳатто кӯлоҳшона дар пеши ӯ мегирифтанд. ӯ ҳатто ба осонӣ метавонист ки раиси шаҳри худаш шава. Барои он хотири боварии халқ нисбати ӯ хеле ҳам сахт буд, чунон сахт буд ки ҳатто халқ худшон аз ӯ дар ин бора хоҳиш мекарданд. Не ки ақидаи Муҳаммад ҳамиае ки ҳар як одам бояд шуғли дӯстдоштаи худашда кор кунад, кореро кунад ки ӯ дӯст медорад. а коре ки ӯ дӯст медорад муолиҷа кардани ҳамаи одамои камбизоатае. Минимум примерно агар ҳисоб кунем дар тамоми ҳаёти худаш ин мард зиёда аз 10,000 одама личит кардагиае, албатта ба хости худованд ва ба сабаби ҳамин одам. ин ҳаме хел таърихи яке аз одамое буд ки аз ҳамаи чӣ даст кашид ба хотири кӯмак кардани одамони камбизоат. 28 июли соли 2020 дар синни 76 солагиш Муҳаммад Мишели аз олам гузашт. Писари ӯ эълон кард дар бораи марги падари худаш дар шаҳри Танта, провинсияи Гарбия дар Египет, баъди солҳои дарози хизмати камбизоату ниёзмандон. бародаро хоҳиш мекунем ки худо ҷоша ҷаннат бигардона ва мисли ҳамаи вори одам бештару бештар шавад дар ин дунё. Ба гуфти писараш суханҳои охирони падари ӯ ҳамин буд ки фарзандоша гуфтак ман шуморо даъват мекунам барои кӯмаки барои муолиҷаи шахсҳои камбизоат. ин охирон суханҳои ӯ буд, ёд меёрад писараш.